ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва буғ. имрӯз 4 апрели соли 2024 мебошад ва ман як навошае аз нашонамои ангурҳо ба шумо пешниҳод мекунам. ва ин ангуре ки мебинем, ин кишмиши велес мебошад ва ана ин ҳамаш хуша дорад. бинед, ҳарчанде ки ман навда кам мондам, ин бечора барои пайванд ҳама одамо гирифтан, иқак навдача монд, лекин инро бинед ки ҳар як хушааш, ҳар як навдааш хуша дорад. бинед, ва ин ниҳоят хушаҳои калон медиҳад. инро бояд хушаҳояшро мо нимашро бурида партоем. ва ангури бениҳоят бамаза аст. велес дар ҳар як хуша ду хуша, дар ҳар навда ду хуша дорад. бинед, як хушагиашро баъд ман канда мепартоям. ин ҳаст ангури велес, кишмиши велес. дуруст. худо хоҳад бо як 10 рӯз пас ман ба шумо нишон медиҳам дар кадом ҳолат қарор дорад. инаш ангури аватар мебошад. ман соли гузаштаиро хунук назанад гуфтам, хел кашида дар он тиреза даровардаги будам ку анам тиреза ба ҳамин ангур аст. мана ин хушаҳояш баста садакай маълум аст. дидед, ангури аватар бастагӣ имсол худо хоҳад ин бисёр бояд бандад ва ман ба шумо хушаҳои инро нишон медиҳам. насиб бошад. манам бастагӣ. инаш чиликаки маҳаллӣ худамон. ин дароз чиликаки супер чиликак аст ку. ана ҳамон ҳасбу кӯтоҳ ҳаст, ҳусайниҳои кӯтоҳ. ин дароз анинашро пайванди аст, намедонам. ман рақами 1 мондам дар ин ҷо. рақами 1 монда ва мебинем имсол ин кишмиш бояд бошад чӣ аст. дароз шудагӣ рафтагӣ худо хоҳад. ана инаш хелоин аст. дар як ниҳол ман дута анинаш хелоин аст. ду намуд ангур дар як кунда аст. инам бисёр мебандад. инам ҳар як навдачааш хуша мекунад, дута сета. мана аз ин ҷо пайванд дигар аст, хелоин аст. кундаи боло рафтагӣ регарда мех дамски мегӯянд. мехаш маънои мех бари морикӣ дароз. ана ҳамин мех дамски. ана инаш ламборжини мебошад. ламборжини ҳамин аватара сафедаш гӯем мешавад. имсол ман ба шумо нишон медиҳам худо хоҳад. ҳамино инам хунук задагӣ буд, аз нав бар кард, аз нав навда дод. хай худо хоҳад имсол нишон медиҳам ба шумо ламборжинияш чӣ хел аст. инаш ҳусайни худамон. ангуриам ба маззаи худамон аст. мехӯред, роҳат мекунед ку. нони гарм қатӣ. нони гармиё ки даруни тарбуза андохта, оби тарбуза тар карда нона мехӯред, кайф мекунед. инам ҳамин ангурашро бо нони гарм мехӯред, роҳат дорад. анин пайвандҳои соли гузашта хай насиб бошад. имсол мебинем мебандад, нишон медиҳад чӣ бошад мебинем. ва инашам пайванди соли гузашта. инаш кишмиши арарат бошад. чӣ бошад имсол мебинем. ана инҷа пайванд, инҷа пайванд. ана ваям пайванди аст. дар як кунда 3 намуд ангур аст. анами кундада 3 намуд аст. мана ин 1 намуд пайвандо мебиёем. ман ин 1та вай 2та ва ин тараф ҳусайни рафт 3та. дар як кунда 3 намуд ангур мерӯяд. ана ин шоҳонаи номдор аст. шоҳонаи номдор худо хоҳад бастагӣ аст. ва ин чунон ба мазза аст ки мондан гиред. мебинед, хай ин худо хоҳад насиб бошад калонтар шавад. ман ба шумо нишон медиҳам ин чӣ намуд ангур буданашро.
داخل گرمخانه در آمدیم. گرمخانه علاکه کشودگی است همان این طرفش و اون طرفش اونقدر گرم هم نیست، لیکن به هر حال نظر به کوچه گرمتر است. برای همین انگور در اینجا نشرمایش دیگر است. اینا ببینید چقدر کلان شده است علاکه. این انگوری کشمشی استالیتیه. خوشاوش رو ببینید. این هم انگوری به نهایت خوب است. امسال با من به شما نشان میدیم. خدا خواهد چقدر مزه دارد، چقدر خوش دارد. اینش اواتر است.